هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا ابويا وهنا امي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا اجدادي وهنا هيكونوا احفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз баҳри шумо канали як апаҷон супер мама бигем хато намекунем. як апаҷонмон аз шаҳри олмон барои шумо шинос мекунам. апаҷони мо 4 фарзанд доранд, дар олмон хондагӣ ҳастанд, косметолог, ана массажист, ҳама тарафа бовар кунед тамошобино и канал будуреш мутаоман намебурое. ҳама нозукиҳои зана чихе ухаживат мекунӣ, домашни кремҳо ҳама намуча беҳад осон, ана барои рӯи қоқ, рӯи бигем ки доғдор, ҳама намуча мекунанд. будуроен дар комментария бинависен ки чӣ хел крем шумо дар корай, маслиҳатҳои бепул тамошобино. ҳатман номи каналшон таҷ влог мам, ҳатман дар каналшон подписатсия кунен, аз номи канали мо салом расонен. апаҷони мо беҳтарин зан ҳастанд, модари беҳтарин ҳастанд, 4 та фарзанд доранд, дар ҳамуҷа ҳаёти зиндагишона бурда истиянд. ҳастанд шахсону занҳое ки мақсад дигар шаҳрҳо мераванду роҳи зиндагишона намеёванд, метавонанд анами подробности аз аввал то охир анамин каналҳои таҷ влог мама тамошо кунанд. барои ҳамин як чи тамошо кунӣ, аллакай ҳамун идея дар сарат пайдо мешавад, роҳи зиндагита худат меёбӣ. ин апай мо тонист, зани тоҷик, мана апаҷони моро бинен дар чӣ хел шароитҳои зиндагӣ мекунад. будуроен шумоям ана тамошо кунен, роҳҳое ки шумо дар ғарибӣ роҳгум задагиен ёвен, чизере ки намефаҳмен, дар олмонен савол тиен, апаҷони мо ҳамеша дар саволҳои шумо ҷавоб метиҳад. чӣ хел кремҳо барои шумо дар кор ҳастай, чӣ хел уход барои шумо дар кор ҳастай, ҳамаша бинависен. маям бошум, ҳамин апаҷонам боша, ранги шумо занҳои оддӣ ҳастем, аз дасти шуморам ҳамаи ҳамин корҳо мебиёяд. духтарои азиз, занҳои азизу меҳрубон, аз ҳеҷ чӣ натарсен. танҳо мо худмон қодиру нодир ҳастем ки зиндагии худмона дигаргун кунем. мотиватсияи калон дар зиндагӣ мо бояд худмон барои худмона бошем. ана баъд фарзандомон, вақте ки ҳамин худта ки дӯст доштӣ, фарзандота ки дӯст доштӣ, зиндагиram дӯст медорӣ, зиндагӣ дигаргун мешавад. ҳатман хоҳиш мекунам ай ҳаматон, дуроен дар канали апаҷони мо подписатсия кунен. раҳмат пешаки ба ҳамаи шумо, медонем ки сухани мара дар замин намегузорен. пешаки ба ҳамаи шумо раҳмат мегӯм, миннатдорӣ ма ба кулли подписчикон мерасонам. худованд ҳар куҷое ки ҳастен дар паноҳи исматаш нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз аз номи видео ба фикрам шумо фаҳмиден, мо имрӯз қатъи тахминаҷон вохӯрӣ дорем, хонашон мерем, хонашон файрод кардагия. тахмина, агар касоне надонанд, номи каналаш Сумая Самира, инам халия номи каналаш. иншоллоҳ мерем ай уҷа видео мекунем, то охирин вор ҳатман бо мо бошед. ана тамошобино мо расидем, якам вай будай шӯрбо хчон биз киштиян, шӯрбо ба дараҷаш ба маза ҳаст. ай бисёр ҷо ма шӯрбо хӯрдаистам, ранги шӯрбо ё ба маза не беҳада алов кадиям бо чихи хушро. мана дастархони пури нозу неъмат. ма ай ҳамун Россия гуфта будам тахминара ки ман хонатон мерам, ма да ош кун, не апа шӯрбои ахирен ба ош гуфта, мана очаш оши ба рӯғани зағир кадай. тамошобино оши як ба як ма гап надорум. ҳазор раҳмат тахминаҷон барои хитам, барои очаҷонтан, барои меҳмондоритон. беҳад меҳмондорӣ хуб кардан, ҳатто як лаҳза бовар кунен зиқи ман намефаҳмондами Тоҷикистон. иҷа мерем хирсандӣ, уҷа мерем ташкилӣ, бо хела суҳбат кардем. хулоса абед рафта будем то бегаҳа 6 тем, хела вақтомонам хуш шуд. ҳама каса рафтагӣ будем, худам, апам, кӯдако, ҳама каса якҷоя рафтагӣ будем. бисёр як бигем ки вақтҳои фаромӯшнашаванда гузарондем. ният кардем аиҷа буроем, рост парк мерем. иҷа аллакай мора омад, язнам шӯи апам гирифтак мона, ҳози рост парк мерем. уже чанд боро шуд ма кӯдакоя парк мебарам.
ана беҳад парко ҳамаи қишлоқуда парк адиян. Парки ҳисори худмон мерем. Мо гуфтем уже бегаҳшт дестай. Ҳозир мерем хона. Ана баъд ай хонамон вай мерем районмон мерем. Район мо да наздикакай. Омадем кӯдакоя бигем ки сар даҳаношона алиш кадем. Инаи харбузара кадоем будона да ҳисорай. Ана ҳисори худмон иншоаллоҳ мерем бо ҳамаша бароиш меям навор мекунем мемонем то охири навора тамошо кунен. Фикра ақидаҳои худтона бинависен дар комментария. Аз ҳамаи шумо миннатдорум ки ҳар яктаи шумо вақти худтона дареғ надошта ҳатман барои шумо комментария менависен. Ягон чӣ менависен. Парки районмон омадем, парки ҳисор. Ина кӯдакои мо. Ҳамаи кӯдакои моян. Сета шайма, сета яшаяпам. И бача калониш нашита. Ҷеда 5 каса. Фотима, Муҳаммад, Зайнаб, Шайма, Мустафо. Бо бегаҳда интерес нишид барои кӯдакора. И хеле мошинчаҳо беҳад бисёр 5 сомонӣ 10 сомонӣ мегиранд. Беҳад бисёр. Кӯдако хурсанданд. Чама саим бора ки парк овардисам шуна ай омадагӣ. Ҳамаи чӣ дора иҷара. Пасон кадем, шур кадем. Кӯдакои зиндагӣ даволе. Во. Вай, ҳамада Муҳаммад хурсандӣ дора. Фатима, Фатиқ. Ина иштақати бачаҳо духтарам штагима. Биқапе, сах биқапе. Ина хурсандия бинем. Муҳаммад сах биқап. عقیب بشی داری کچرک نپره روشه خمشه گزده در عقبم اپام کتیسی سشتگیه بچه و دختری اپام خلاصه وقتی دیده خوش тамошобинони азиз бовар кунен ҳамаи ҳамин хурсандиҳо гаштан хӯрдан ҳамаш аз пули компанияи фабрика. Борҳо агар ман миллионҳо бугум хаста намешам ва пушаймон намешам ки ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. аввалош ҳазор раҳмат ба ҳама он духтарҳое ки дар командаи мо кор мекунанд. духтарҳои азизу меҳрубон, ҳамаи шуморо раҳмат намерасонем. миннатдории худ намерасонем ки маро интихоб кардем, ҳамроҳи мо кор мекунем як оилаи калон шуда ва тамошобино ва он занҳое ки ин лаҳза моро тамошо мекунем ва то ҳол регистратсия шудагӣ нестем дар компанияи Фаберлик. ҳатман ман номероман мемонам дар якум комментария.
закрепит мекунам. Якумаш ссилкаи апаҷони вай мешавад, Сабрина мешавад, номи каналшон Таҷ влог мам, ва дар дуюмаш номеро ман ҳатман менависам. Занҳои хонашин ҳатман бинависен, якҷоя кор мекунем, кор бовар кунед беҳад осон астай, беҳад осонай, аз уҳдаш ҳамаи шумо мебироен. Аз 14 сола боло мо метавонем ки дар группам дар компания Фабелик регистратсия кунем ва обученияҳои бепул лично аз ман ва аз директорҳои ман барои ҳамаи шумо дода мешавад ва шумо ҳама кора худтон ёд мегирен, дигароя ба кор даъват мекунен. Бинен чӣ хел осонай, мо ягон бори вазбина мебардорем, ягон кори вазбина мекунем. ана ҳамин хушбахтии фарзанду хушбахтии мо занҳо аст. аним хе кӯдакора кор мекунем, ба плакои худмон мебарем ана паркҳо ва дигар ҷойҳо. хоҳиш мекунам танҳо занҳо дар ватсапам бинависен, хоҳиш мекунам ки занг назанен, успед намекунам, бинависен, ҳатман ман ҳамаи шумода ҷавоб месем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен. ҳазор раҳмат барои диққатон, барое ки то охири навор бо мо будед. миннатдории хума ба кулли тамошобино мерасонам. худованд ҳамаи шуморо ба ҳама орзуҳои дилтон бирасонад ва ҳамаи он шахсоне ки дар компанияи Фаберлик кор мекунанд, ҳамаи шуморо яке аз директорҳои пешсафи компанияи Фаберлик бигардонад. имрӯз охирон рӯзи каталоги мо ҳаст ва бисёри духтарои мо званияҳо буромадагиянд. ҳамаи шумо духтарора ана ба званияҳои буромадагитон табрик мегум. худованд аз ин дам ба қуллаҳои баланд рафта расонатонад ва худам бошам имрӯз ҳам званияи нав гирифтам, международный директор. миннатдорум аз наставники худам ва аз ҳамаи духтарҳое ки дар командам кор мекунанд. духтаро, аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ки ҳамаи суханҳои моро итоат мекунен, обучениҳои моро гӯш мекунен ва ҳамроҳи мо бо сабру бо тоқат шуда кор мекунен. تو نوارهای آینده خداوند نگهبانتان. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى